кандакорӣ аз маъмултарин намуди санъати миллии тоҷикон маҳсуб меёбад. ин ҳунар таърихи ҳазорсола дошта, ниёгони тоҷик тавонистанд то ин замон онро рушду равнақ бидиҳанд. хушбахтона дар ҷомеаи имрӯзаи мо низ эҷодкорон ва ҳунармандоне ҳастанд, ки ворисони асили гузаштагони худ мебошанд ва дар бунёди иншоотҳои фарҳангию ҷамъиятӣ саҳми назаррас доранд. сохтмонҳои бузурги чойхонаи хуррамшаҳр, чойхонаи арбоб, кохи наврӯз ва дигар иншоотҳо мисоли он шуда метавонанд. ҳоло дар тоҷикистон насли нави ҳунармандони чирадаст ҳунари кандакорӣ рӯи чӯбро пеш бурда истодаанд. ҳунари кандакорӣ ин қадимтарин яъне ҳунарҳо мебошад, ки то замони мо омада расидааст ва муддате буд, ки ин кандакорӣ қариб буд, ки аз байн рафта буд, чаро ки дар борааш он қадар кор намекарданд. вале ки замоне пайдо шуд, ки шахсиятҳои бузург ба мисли устоди бузурги ман Сироҷиддин Нуруддинов ин нақшро ба лавҳа даровард, ба ҷаҳониён муаррифӣ кард, ки дар ҳақиқат нақши кандакориам метавонад ба лавҳа гузорӣ ва онро ба тамоми масалан на фақат Тоҷикистон, балки дар хориҷ ҳам онро нишон дид. ягона кори бузурги устод дар ҳамин буд, ки ба лавҳа даровард ин нақшҳоро ва тавонист, ки на фақат дар миқёси шӯравӣ, берун аз он ҳам яъне нақши кандакориро муаррифӣ кунад. барои ҳамин мо яъне давомдиҳандаҳои кори устод ҳастем. мо имрӯз ҳаракат мекунем, ки дар болои нақши миллии тоҷик, ин махсус нақши миллати тоҷик аст, он эҷод кардааст, онро муаррифӣ кардааст ба тамоми ҷаҳониён. имрӯз мо вазифаи мо, ҷонии мо он аст, ки мо бояд ин нақшро яъне чун устод ба тамоми дунё муаррифӣ карда тавонем. ва ин тавр мо метавонем, ки шогирдои худро тарбия диҳем, ки онҳо тавонанд, ки ин нақши миллати тоҷикро, ки ба хуну рагҳои миллати тоҷик пайваст аст, мо метавонем, ки ин нақшро аз нав зинда кунем ва боз ба шогирдои худ инро, яъне шогирдои мо низ ҳаракат кунанд, ки ҳамин нақш аз байн наравад. яъне пайваста дар бораи нақш кор кунанд ва эҷод кунанд. ҳасан Ҷумаев соли 1957 дар деҳаи Роғи ноҳияи Варзоб таваллуд шудааст. ӯ ҳанӯз аз овони кӯдакӣ ба расмкашӣ ва кандакорӣ рағбат пайдо мекунад. ҳунари кандакорӣ ба Ҳасан аз волидонаш мерос намондааст, балки табиати зебои диёраш вайро водор сохтааст, ки эҷодкор шавад. то имрӯз бо ҳунари доштааш дар як қатор муассисаҳои давлатӣ, чойхонаҳо ва бустонсароҳои ҷумҳурӣ нақши дасти худро гузоштааст. ӯ ҳар як нақше ки меофарад, кӯшиш мекунад то ба бинанда мақбул гардад. бештар дар офаридани асарҳояш ба таъриху адабиёт рӯ меоварад ва достонҳои ҷолиби таърихиро рӯи чӯб моҳирона кандакорӣ кардааст ва ин ҳама як олам маъниро ифода мекунад. ҳай падарам каму беш ҳамин чизо вай дошт, лекин модарам бисёртар ҳамин вай мебофт. холин ки хеле вай мекарданд, ба даст мекарданд, ҳамуно каму беш ба ҳамин чиз. баъд боз намадҳое мекарданд, ки дар онҷо гул ҳам меандохтанд. дар онҷо ман ба ҳамун намадҳо баъд мана бисёртар вай мекард, ки писарам биё ҳаминҷа, вай ту ягон нақш кардем инҷа, ман ин қадар ту зебо кардӣ, мо ин ҳунара надорем, ин чи фақат ҳамун намадҳоро ман нақш мемондам. баъд ба ҳамин ҳам бо яъне амаи ман низ кулолгар буд. ҳамам кулолгар буд, ки яъне ман бисёртар медонист, ки ман ҳамин шавқа дорам. мана ба ҳамроҳаш мебурд, аз куҷо лой гирифтан, дар ин лоя мана гирифтан, инҷа гашт ина вай кардан дар кур. агар ки гашт камтар дар даруни кӯза биёд, мекафад мешиканад.
همه خیلی گفته همون کسبی و یعنی کلوگاری با من یعنی نشون میدون یعنی میدونید که در من یک ذوق یک چیزی وای هست برای همین وقتی که من اومدم با کالج رسومی اول با چی شعبه رسومی وای سپریدم بعد وقتی دیدم که استاد نوریدین و کوروشا ذوقم باز زیادتر شد من گفتم که من در همین کسب کندکاری باید خونم و در حقیقت درست وای کردم انتخاب کردم و استاد نوریدینов با من همین نقش کندکاری که من در یگان جا ندیده بودم و کار هم نکرده بودم استاد نوریدینов با من همین نقش رو یاد دادم و من امروز همین کسب دوام داده ایستادم. خب میگفتید که اولین اثری تصویر کرده خود را شما به یاد دارید؟ در تلاش حیات اولین اثری من بود. من روزی گپ در دوره شوروی بسیار مشکلی زیاد داشتیم چون برای با بالا برآمدن برای معرفی کردن بسیار مشکلات سخت بود. آخه من در موندم من چیکار کردم من نمیدونم این کارو من کنم یا نکنم. بعد همین قریب تماشایی کار بود بعد دیگر دلشکسته شدم دیگر دوام ندادم بعد سبزعلی شریف اومدم بعد من گفتم که استاد گفتم همین ببینید که این کار همین هر یا تاش میبیان یا تاش کریلوف میگه یا دیگه یک گپ دیگر میتونن دخنوک شدیم دیگه کار نکردیم برای چی اومد این سوال هم کار را تماشا کرد هر یا پرنده و درنده و هر چیز من کشیدگی در اونجا هر یک تا همون نگاه کرد تماشا کرد گفت بهترین کار است گفت من گفت اعضای خودسویتم گفت تو کار تمام کو دلپرونا بیو اومدم خیر کار خیر تمام کردم با بردم خودسویت دموندم بسیار امروز خستم گفتم که انا کار ببین چقدر تا کدام درجه گم کس تا این درجه‌ای که سوژه با حیوانات و پرنده و درنده رو کردی یگان کارم خیلی نبود اولین کار است که مثلا جمعه کرده است بسیار انواع شدن خرسند شدن. ҳасан ҷумаев зиёда аз 50 сол аст ки ба ҳунари кандакорӣ ва наққошӣ машғул аст. ӯ дар як ҳуҷраи хонаи истиқоматиаш тамоми асбобу лавозимоти кандакориро ҷой намуда ҳамарӯза ба офаридани асарҳои нав ба нав машғул аст. ғайр аз ин ҳафтаи 2 маротиба дар коллеҷи рассомӣ ба донишҷӯёни риштаи кандакорӣ машғулияти амалӣ мегузаронад ва шогирдони зиёдеро ҳунарманд намудааст. агар ки ман хоҳам кандакор шавам нахуст бояд чиро бидонам чӣ гуна ба ман меомӯзонед ин ҳунаро? албатта он шахсе ки ҳавас дошта бошад агар ҳавас набошад ин агар як алангаи дар дили инсон бошад агар ба тамоми мақсадош расида метавонад зеро ки ҳамон аланга ҳамон чиз тура намемонад яъне ту пайваста кор мекунӣ меҳнат мекунӣ ба хотири он ки ту чӣ масалан ҳамон як чиза нишон ки то чанде ки кор кардан мекунӣ ҳам қадар завқат зиёд шуда мегирад боз ҳамин корро карди ку қонеъ намешавӣ ба ин кор мехоҳӣ ки бо як коре кунад аз ин зуртар бошад ва ҳамин як ҳолат буд устода короша мекард устод баъд ма кашол мекард писарам мегуфт ин кор чӣ хел гуфтам устод ин коратон аз коратон хубтар зуртар шудад ба ҳам механӣ мегӯ ана писарам ҳамин хел кор кардан дар кор як коре кардан дар кор ки ин кора як кора боз бузургтар шурӯтар бо маънеу бо мазмунтар бошад мана чӯ масалан равиш дорад равиш мисол ман мисол агар ин аи тараф мегирӣ инша аи тараф мегирӣ деха ман иҷара нишон кунам инам иҷара ана аи мобайн ку исм меравӣ бо аи мобайн исм мебиёй бо исм мебиёй аи мобайн диди аиҷа исм мебиёй то иҷара ина бо то иҷа омади ку бо инша аи исм меравӣ ана аиҷа исм биёдан ки мушкил аст аиҷа исм ки омади мушкил барои ки ба муқобили вай мекунӣ. дар рӯи ҳамин чӯбҳо бештар кадом намуди гулҳоро тасвир карда шумо кандакорӣ мекунед? вобаста ба композитсия аст яъне композитсия аст ки
масалан ман мегирам яъне дар талоши ҳаёт вобаста ба ҳамун яъне композитсия вобаста ба мазмуну ба ҳамун мундариҷаи ҳамун асар ман бояд ки барг шоху гулу ҳамин чиза ёфта ҷобаҷо кунам ҳаст одамо ки вай мекунанд ҳар чиз гузоштанд лекин бояд ки ҳар як шоху барг гап зананд сухан гӯяд масалан ҳамун дар ҳамун чӣ ҳам тамъам бошад яъне ва ё рози дили якдигарда вай карда тавонад ана он вақта вай асар ба дили инсонҳо роҳ меёбад. ҳасан ҷумаев пайваста дар эҷоду офаридан аст. ҳар як асари офаридаи ӯ дар худ як ҷаҳон маънӣ ва фалсафаи хосро ниҳон намудааст. бо дидани ин асарҳо бинанда дарк мекунад ки ҳунарманд донандаи хуби назму наср, оину таъриху забон ва фарҳанги миллати худ ва ҷаҳониён аст. дар асари рустам ва сӯроб эҷодкор қобилияти баланди ҳунари хешро рӯи чӯб наққошӣ намуда достони машҳури фирдавсиро ёдрас намудааст. ҳамаи офаридаҳо саҳлу сода ба даст наомадааст. барои эҷоди чунин корҳои бузург дониши амиқ, истеъдоди воло, лаёқат ва муҳаббат ба касб шарти асосист. то ҷое мо медонем асарҳои бештари шумо дар берун аз кишвар ба намоиш гузошта шудани инчунин дар осорхонаҳо низ ба намоиш гузошта шудааст. хуб дар бораи ҳамин асарҳои худ барои мо маълумот медодед? асарҳои ман қариб дар тамоми дунё паҳн шуданд чунки агар асарҳои хурда гирем агар хурд ҳаҷми калон акун вай на дар ин тоҷикистон харида мешавад на хориҷ чунки ҳаҷми калон мушкил аст вай лекин ҳаҷмои хурд қариб дар тамоми дунё фурӯхта шудааст чунки ба ҳамин монанди ҳаҷми ҳамин чи майда корҳо қариб дар тамоми дунё фурӯхта шуданд асlan италиянсо мехаранд баъд американсо мехаранд германия ҳамино асарҳоро мехаранд лекин агар асарҳое ки дар ҳақиқат мазмун доранд чӣ доранд фақат дар намоишҳо гузоштагие ман қариб дар тамоми ман дар йеменам дар бухарест дар руминиям ва дар афғонистону дар канадау ва як қатор давлатҳои дигар масалан ҳамин корҳои ман рафта масалан дар намоишгоҳҳо иштирок кардагиам. ина ба наздики бо дар туркманистон дар яъне тошканд дар қазокистон низ асарҳои ман дар ҳамҷо ба намоиш гузошта шуда буданд. асари бисёр ҳам зебо ва ҷолиб доред бо номи рустам ва сӯҳроб. хуб дар бораи ҳамин барои бинандаи мо маълумот медодед? ин асар аслан давраи ҳамин яъне мушкилие ки дар тоҷикистон буд яъне чӣ тавр душман метавонад ки падара ба фарзанд масалан ба муқобил якдигар кунанд ва то ҳамин дараҷаи шуд ки масалан ҳамин ман гирифтам рустаму сӯробро ба хотири он ки ҳамин яъне фарзанди худаша то дараҷаи ҳамуна тайёр карданд ки то дараҷаи куштанаша ҳамун нафаҳмид вақте ки баъд ҳамун дар дасташ як дастмона буд баъди куштан баъд ҳамуна мебинад ки баъд файрёд карда ба сариш мезананд ки дигар акун вай илоҷи фоида надошт чунки аллакай мурда буд. ин ҳамин асар ба хотири он ки дар ҳамин нотенҷиҳое ки дар миллати мо пайдо шуд ин дар ҳамон замон ҳамин асар пайдо шуд. разми рустам ва сӯҳробро чӣ гуна тасвир кардед? чӣ гуна нозукиҳо дошт? чӣ мушкилиҳо дошт? вай як бор мекашид харид намешавад, дуюм бор сеюм бор як чанд то 10 бор ҳам мекашид. баъд кадомеш ки яъне ки маъқул шуд ҳамонро баъд яъне интихоб мекунӣ баъд мекашӣ. хориҷиён чӣ гуна қабул карданд ин асарро? хориҷиҳо дар ҳақиқат ҳар як кори ман кадоме ки набошад омада дар ҳақиқат ба як ҳавасу як чизи баланд қабул доранд. ман дар Канада рафтам як аз дигар провинсияҳо меомадам ба хотири ҳамин кори мо тамошо кардан дар бораи гашткорӣ мекардем. чӣ хел дастур
ҳоле ҳама ки бо даст офаридан мешавад ҳама мошин шудагӣ ҳама мошин қариб кор мекунад чӣ мекунад лекин мега чӣ ки ин нозукӣ инқадар санъата шумо ҳама ямина бо даст кай кардед. ҳунар ба инсон ҳам нон медиҳад ва ҳам ном медиҳад ва ҳунарманд ҳар ҷо ки равад албатта ки болонишин аст, бо ҳунари худ ифтихор мекунад. ман мехостам аз шумо пурсон шавам ки боре шудааст ки аз ҳунари худ дилсард шуда бошед? ҳеҷ гоҳ ман агар бо як бори дигар гӯянд ки ба дунё тавлид шавам биёям ки кадом касбро интихоб мекунем, ман мегӯям дар ҳақиқат ҳамин касб яъне нақошӣ кандакориро, чунки ин касб пурифтихор аст. ин касб на ҳар кас дарк карда метавонад, ба хотири он ки миллати мо то ҳамин қадар яъне боигарӣ дошт, ин қадар тахти ҷамшед, ин қадар тахтое ки офаридан аз дасти масалан ғосибон нобуд карда шуданд, имрӯз бояд нишон диҳем ки ин нақши миллати тоҷик аст. ина нақш ба хуну рагу пайванди тоҷикон пайваст шудааст. барои ҳамин тоҷик фақат ина эҷод карда мед, чунки ҳамин ҳатто мусафедо пурси агар кандакор шудам чӣ қадар хурсанд мешавем. дар ин боргоҳи ҳунар ҷавонписарони зиёд ба ҳунаромӯзӣ фаро гирифта шуданд ва ҳаракат мекунанд ки ояндаи худро дурахшон созанду мисли ҳунарманди касби устоди хеш ҳасан ҷумаев аз рӯи ин ҳунар ном бароранд ва василаи ризқу рӯзияшонро ҳам дарёбанд. хонандагон ҳамарӯза дар ин синфхона саргарми кори хеш мебошанд ва мустақилона фикру андешаи худро дар асарашон таҷассум мекунанд. хуб, таваҷҷӯҳи ҷавонон чӣ гуна аст ба ҳунари кандакорӣ? таваҷҷӯҳе ки мо доштем рости гап ҳоле нест, чунки ин нақши мушкил аст. на ин ҳар як кас тоқат кард. ман гуфтам ки аммо ҳавас агар набошад ба ин кас умуман даст задан лозим нест, чунки ин корро карда наметавонад аммо шахсе ки ҳавас надошта бошад. ба ҳар ҳол ҳастанд имрӯз ҷавононе ки ҳунардӯст доранд ва кӯшиш мекунанд ки албатта ҳунарҳои гузаштаи тоҷикро аз худ карда бошанд. хуб, шумо ки дар коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба номи Мирзо Раҳмат Олимов ҳамчун омӯзгор фаъолият мекунед, то имрӯз кадом чорабиниву намоишномаҳо баргузор гашт ки ана ҳамин шогирдони шумо иштирок карда дар он ғолиб омада бошанд? дар ҳама ҳамин озмунҳое ки ва ҳоди гузашта истоданд шогирдои ман иштирок мекунанд ва хушбахтона ман ду шогирдам ҷои якум гирифтанд. барои ҳамин ман дар ин озмунҳое ки мисол имрӯз вай кардан барқарор кардан, ин бисёрам барои миллати мо як ҳавасманд кардани миллати мо аст. ин бисёрам хуб аст, иқдоми бисёрам хуб аст, зеро ки ҳамин фарзандо масалан касе ки як завқу ҳавас надорад, ба ин восита масалан метавонад ки ҳамин завқу ҳаваси онҳо зиёд шавад ва масалан дар ҳамин кор бисёртар шавқу ҳавасон пайдо шавад. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки хонандагон ба санъати наққошӣ ва кандакорӣ шавқи беандоза доранд. яке аз онҳо Умар Нодиров мебошад. ӯ соли дуюм аст ки дар ин муассиса таҳсил дораду ҳунару маҳорати кандакориаш аз дигар хонандагон фарқ мекунад. Умар бо нишон додани ҳунари худ дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда ғолиб омадааст. ӯ бо ифтихор дар бораи ҳунараш ҳарф мезанад. вақте ки ман аввалин бор ба ҳамин коллеҷ омадам барои тамошо кардан, бештар аз ҳамаи касбҳо наққошӣ ва дигар рассомии дигарҳояш бештар ба ман ҳамин кандакорӣ маъқул шуд ва писанд омад. ман хостам ки ҳамин ҳунарро аз худ кунам ва айни ҳол карда истодам. кандакорӣ ин касбе нест ки ҳар кас тавонад, меҳнати хеле зиёдро металабад. чунин мо айни ҳол дар курси ду таҳсил мекунем ки то ин дам устоди мо хеле меҳнати зиёд кашидааст ки ин моро ба ин соҳа расонад. ин корро меҳнати хеле зиёд металабад ва устоди мо Ҷумаев Ҳасан ба мо ҳамаи нозукиҳои ин корро нишон медиҳад.
من در ازمون تاجیکستان وطنی عزیز من اشتراک کردم و زیاده از 6-7 کاری عملی کردم. در یکم دورش باشد سزاوار جای یکم گشتم و در دوم دورش باشد سزاوار جای دوم و سوم دور جای سوم را اشغال نمودم. در آزمون تاجیکستان وطنی عزیز من کار یکمم این برج استقلال بود. کار دومش باشد که از سرگذشت خودم گرفته بودم با همراه استاد جمعیف چوپان در صحرا بود. کار سوم باشد موضوع بهار را انتخاب کرده بودیم. از همه دوری مشکلش به من دوری سوم بود که خیلی زیاد بود از سبب که جمهوریوی بود. از منطقه خوجند استرافشان دیگرهایش خیلی زیاد بودن رقیبان من که من در بین آنها توانستم جای سوم را گیرم. ما همه روزه با همراه همکورسانم در این استخوانه به مدت 2-3 ساعت به کندکاری مشغول می‌شویم. در این کار باید صبر داشته باشید. اگر آدم صبر داشته باشد تواند شیند کار کند میتواند کرده. اگر که کمتر بی‌طرفی کنی بی‌نظری کنی نمیتوانی اصلا این کارو کردن. این کسب آینده ما رو روشن میسازد. برای آینده خودمان این خوب است که ما باید کسب داشته باشیم. برای رشد صنعت باید که خود معلم وظیفه دار است که برای فرزندان اون چیزی که دانش ملکه‌ای که نسبت کندکاری دارد باید که به فرزندان آموزد. فرزندایی که من درس میدم من گمان میکنم که فرزندای من است. چون که هر یک معلم باید همین خیلی باشد. یعنی افتخار از آن کند که همچون معلم درس میدهد، افتخار از آن کند که در همین نقش کندکاری دست میزنند و به شاگردان این را میآموزد و همه وابستگی دارد به همین خود معلم میتواند که تو درجه بلند یعنی هوسمند کردن همین فرزندای آینده مثلا امروزه در دست معلم است. میگفتید که آینده نقشه ها چگونه است؟ از خود مثلا یک فرزند یک شاگرد تیار کنم که آینده دوام دهنده کاری ما باشد. وظیفه ما هم هست باید این کار رو بکنیم. نباشد اگر این توانیم شاگردای ما هم این خصلت پیدا میکنن این یعنی استفاده میشد با دیگران با همین یعنی برای بیدار شدن نقش ملت برای از نو برقرار کردن نقش ملت باید ما مبارزه بی‌امان بریم زیرا که این نقش ملت تاجیک است. استاد عزیز تشکر میگویم برای چنین صحبت خوب و پرمحتوا و من باور دارم که بیننده ذکی ما نیز از تماشای برنامه ما چیزی برداشت میکند و فرزندان خود را برای هنر آموختن پیوسته راهنمون میسازند. البته که شخصی هنرمند هیچگاه در زندگی خور نمیشود و هر جا که رود انا همین صاحب نام هم نامیگردد. و بینندگان عزیز اینجا برنامه نوبتی استوار به انجام میرسد. تا برنامه های دیگر سلامت و سربلند باشید. استوار